Это обычный кошелек. И он не всегда удобный. А это мобильный кошелек Душанбе Сити. Мобильный кошелек Душанбе Сити. Это легко и просто. Духтари нав ангелочка будааст. Общий друзья туям ҳасти, Инстаграм мешиносӣ? Э, ман значит мешиносам. Номераш ҳами? Номераш тиям? Аҳа. Шуд ҳозир. Вая бехусро. Ангелочка якчед мо? Духтарчи зӯр дасан, амҷомаша зӯришами. Вкусаш будааст неки. Қони стильный мепӯштасан амҷома. Духтари хушда шинос шавем. Даната пӯш, афтата бе. Қилиқа бе. Ҷасати амҷом пӯшишаби намезеба. Хода джински кутсиём бошад. Ман назебидаги аслашайку ошномайку Акбар ин ки гаштаги уже фаҳмидӣ, воймаш бистод намешавад. Гӯш кун, мо инҷо бекор мешинем, ҷӯр рафта ягон кор кунем. To'g'ri, аслаш ҷӯр рафтем. Куҷо равем? Дига боғ бимерем, инҷо одам унҷан духтарои мӯл бошад.